Дар он соат, дар он соат ки дилгирам, куҷоӣ, модари пирам? Биё, биё, бинмӯй тадбирам, ки дар гирдоби тақдирам. Сарам хоҳад навозишҳои дастони туро имрӯз, дилам хоҳад нигоҳи гарми чашмони туро имрӯз, дилам хоҳад дуоятро, ду дастатро чу ду боли парастуҳо ба сӯи қибла бикшода, Худоро аз фалакҳо бар замин хонда. Гуселам кардаӣ бар роҳҳои дур, сипас аз пушти ман гиристаӣ, дар худ фурӯ монда. Чӣ мепурсӣ? Чӣ мепурсӣ? То аз ман бештар медонӣ дунёрову қисматро, то аз ман бештар медонӣ субҳу шоми давлатро. Вале ман ҳар қадар аз ҳикмати дунё сабақ хондам, кутуби кӯҳнаву навро чу болин зери сар мондам. Фузун аз ту ҷаҳону зиндагониро надонистам, кашишҳои замину осмониро надонистам. Надонистам, ки дар садсолагӣ ҳам боз ҳамчун кӯдаки парпеч хоҳам мурд. Надонистам, ки баъди шири поки ту фақат афсӯс хоҳам хӯрд.